аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Садриддин Айнӣ. Таърихи инқилоби Бухоро. Баргардонанда ва мураттиб Раҳим Ҳошим. муомилаи қозӣ ва раисҳо бо амир ва бо халқ. дар бобҳои гузашта гуфта шуд ки хонҳои мустабид бо уламо ширкат карда ҳар як ба ҳисоби худ ба толону тороҷи халқ пардохтанд. дар ин давр қозӣ ва раисҳо бо амирон хушомадгӯӣ карда аз корҳои ношоистаи онон чашм пӯшида ба ҳисоби худ халқро тороҷ мекарданд, лекин шахсан ба амир пул ёфта намедоданд. ин ҳол то охири давраи амир Насрулло давом кард. аммо дар давраи амир Музаффар кор тамоман ранги дигар гирифт. қозӣ ва раисҳое ки дар Бухоро ва тобеии он ба ин вазифа таъин мешуданд, маҷбур буданд ки ҳар сол ба худи амир ва ба аҳли дарбор як миқдор ашё ҳадя ва тақдим намоянд. масалан, як мулло ба як шаҳр ё туман қозӣ ё раис таъин мешавад. ӯ ярлиқи амирро ба салааш халонда ба ҷои маъмурияти худ рафта дар навбати аввал чанд буғча ҷома ва либосҳои дигар, аспе бо абзораш ва аз ин қабил чизҳоро ба номи шукрона ба амир тортуқ мекард. ба ғайр аз ин дар ҳар ид ба тақдим кардани чунин тортуқҳо маҷбур буд. дар баробари ҳадияҳо ба амир ба аҳли дарбор ҳам ба ҳар як ба эътибори дараҷаашон ҳадияе мефиристод. баъди маъзул шудан ҳам як бор ҳадия тақдим мекард. дар даври амир Абдулаҳад мансабҳои қозигӣ ва раисӣ тамоман ранги иҷораро гирифт. ин мансабҳо одатан ба тариқи музояда ки зиёд фурӯхта мешуданд. маблағҳои мазкур сол ба сол меафзуд ва ҳар раис ва қозӣ мувофиқи маблағи додааш дар хизмат давом кунонида мешуд. қозӣ ва раисҳо ин маблағҳоро аз куҷо меёфтанд? аз рӯи шариат аз байтулмол, яъне аз хазина, таъмин шудани маишати адокунандагони ин хизматҳо лозим меомад. вале масорифи инҳо ба гардани раият ё фуқаро бор шуд. ба замми ин онҳо маҷбур шуданд ки аз раият пул ҷамъ карда ба амсор бидиҳанд. қозиҳо аз ҳар ҷанҷол ва даъво ба қадре ки метавонистанд маблағ ё пул рӯёнда як миқдори онро ба амир, ба аҳли дарбор медоданд. мулозим ва навкарҳои қозӣ ҳам ба ҳисоби худ фуқароро толон карда як миқдори онро ба ходимони даруни хонаи қозӣ медоданд. аммо раисҳо ки ба муҳокимаи даъвову ҷанҷол дахл надоштанд, аз вазифаашон фақат ҳисоботи шаръӣ, назорат ба иҷрои аҳкоми шариат буд, пул ёфта аз худ кардан ва ба амир доданашон бо роҳҳои хеле масхараомезе ба амал меомад. масалан, раис барои адои намози бомдод ба ягон масҷид мерафт. мулозимонаш дар атроф ба ҷустуҷӯ даромада як-ду марди бадбахти коҳилнамоз, яъне дар адои намоз бепарворо дошта меоварданд. раис баъзе масъалаҳои диниро аз ӯ мепурсид. табиист ки ӯ ҷавоб дода наметавонист. пас раис ӯро таъзир намуда, яъне шаллоқ зада ба ҳабс меандохт. баъд як миқдор пулашро гирифта ӯро ба мактаб мефиристод. мактабдор ҳам насибаи худро мегирифту он мазлуми бечора озод мешуд. раис қиморбоз, бедонабоз, мурғбозҳоро дастгир карда пул гирифта озод мекард. агар қиморбоз ва бедонабозҳои ҳақиқӣ ёфт нашаванд, барои пул ситонидан ҳар рӯз 5-10 бечораро бо тӯҳмат ҳабс мекард. раис ба нонвой, қассоб, баққол ва бо дуздони бозорӣ шарик буд. хулоса ба ҳар разолате ки бошад хароҷоти худро ёфта мегирифт ва ба амир ҳам медод. дар ин мавридҳо касоне ки пул надода андак гарданшахӣ мекарданд, ба ҳукми шариат ва амир муқобил баромадагӣ ҳисоб ёфта ба ҷазоҳои сахт дучор мегардиданд. арбоб ва оқсақолҳои кент ва маҳалҳо низ бо қозӣ ва раисҳо шарик шуда маишати худро аз кисаи фуқаро таъмин мекарданд. даромади гап инро ҳам дар ин ҷо гуфта гузаштанамон лозим аст ки ба ҳеҷ як маъмури Бухоро аз хазина маош дода намешуд. ҳар як маъмур ба қадре ки мехост, ба қадре ки гирифта метавонист, аз халқ пул меситонд. масалан, миршаби Бухоро аз хазина маош нагирифта шаҳрро муҳофиза мекард.
қариб 200 нафар маъмури хурди тобеи миршаб ҳам моҳона намегирифтанд. миршаб ба замми сер кардани шиками ҳамин қадар одам ҳар сол ба амир ҳам як миқдор пул ёфта медод. даромади расмии миршаб аз амрадон яъне ҷувонҳо буд. ин ҷувонҳо бо хати миршаб ба маҷлисҳои базм рафта 5 даромади худро ба миршаб медоданд. даромади ғайри расмии миршаб аз занони фоҳиша ва аз дуздон буд. сомиёни азиз, шумо пораеро аз китоби таърихи инқилоби бухорои устод Садриддин Найнӣ шунидед. идома дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.